алейкум дӯстони азиз, созе назин саломати хубай духтарако. Ина бархто омадам, бисёриёи бархторо интизор будан. Марамат ҳам варианти арзонаш омадагай, бори Дубай, ҳар душам бори Дубай. Ҳам варианти арзонаш, ҳам қиматаш то охири навора тамошо кунед, боваридору маъқултон мешава. Нигоҳ кунед. Инамиам тозашай диде. Ино нархошон 450 сомон, барош чанд қай? Як чил нигоҳ 450 сомон качествора бинен чиқа фасона 500 мефурухтан ҳозир 450 сомони омадагай. Ҳозир расветкоша нишон метам. Ана баъд духтаро инора 600 сомонашам ҳастай. То охири навора тамошо кунед. 600 сомонарам нишонтон метам. Ино ҳамаш 450 сомаян. Мана бинен ишаишта фасонай. Хулас ҳамаш расветкои хушрӯ из расветкаи фасонай бо ина варианти арзон кас духтаракои хушрӯ агар хоҳем ки бе диета бе ягон дору хароб шавем, пас анами духтарак да бинависен и диетолога шумо да кӯмак мекуна чӣ хел хароб шидана. Шумо фақат дуруст хӯрок мехӯрен. Анами дуруст хӯрок хӯрдана шумо да нишон метиҳад ки бояд чӣ истеъмол кунед. Гарантия дора. Марҳамат ина катиш ҳам суҳбат шавен бо мефаҳмонатона. рақамҳои ватсапшон ҳастай. Инами занҳое ки дар рӯи экран мебинен ҳамаи ҳамино бо анами хоҳари мо ҳамкорӣ кардагиянд. Дар муддати 3 ҳафта, дар муддати 1 моҳ анами хел результатҳои беҳтарин насибшон гаштагиянд. Нигоҳ кунед 10 кило, 11 кило, 13 кило дар муддати 1 ҳафта, 3 ҳафта хароб шудагиянд. Хулас нависен бо шумо да пурра карда мефаҳмона ки чӣ хел хӯрок бояд истеъмол кунед, чӣ хел хароб мешавед. марафон дораи хоҳарак ҳамаша пурра карда мефаҳмона, дастгиритон мекуна. занҳои азиз хароб мешавед. Пирсида буд ина марҳамат варианти арзон. И расветкора бинен охи чӣ хел расветкои хушрӯ омадагай. Марҳамат 450 сомон як либосаш. Бо касе ки опт мегира ино бо арзонтар мешаванд. тамошобино марҳамат тамошо кунед, интихоб кунед. ина нигоҳ кунед ҳамаи расветкоҳо ҳастай. фиолетови ини хеле цветора бисёр мепирсанд. ина диден духтаро ҳамаи расветкое ки шумо мепирсиден омадагӣ ҳастай. ина савзи закияву ина мино ҳамаш 450 сомая. ҳозир ма шумо да бо ваёша нишон метам 600 сомаша. мана нигоҳ кунед кадомаш дар кор мешавад духтаро. илтимос суроға напирсен. сурат гирифта партоен дастафшик бурда мерасонатона. дастафшики мо занакай духтаро бо дили пур метавонен ки дархост кунен бурда расонантона. ана духтаро нигоҳ кунед и тарафуш боша аллакай 600 сомая. и бо сифати зури зуршай бо моли Дубай якм сорташ. ина расветкора бинен. ай уш чӣ расветкае буд нишонтон додум. дигар расветка нест ҳамун қадарай. ана аишам ина нигоҳ кунед. инами наворда ҳастай чӣ хели расветкае ки дар корайтона. марамат бинен духтарако иш бо аҷоиботай 600 сомон. инам вақте опт мегирем бо арзон мешава. мана беҳтарин сифат духтаро ами скриншот кунен равон кунен. ина рангам необычное диден. скриншот кунен равон кунен. мо шумо да дарава как доставка мекунем. чӣ тавре гуфтум доставщик монзанакай ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед бурда хонатонда метиҳанд. ина нигоҳ кунед охи чӣ хел фасонак. хулас ҳамаи рангош ҳастай. ҳозир бо ягон шакшода нишон метиҳем. тамошо кунед. духтарако оригиналша бинен кушодагиш чӣ хел тоза блеск метиҳад. хушамам хеле ине ки бо 600 сомаш охи ба хичай духтарако. хулас духтаро скриншот карда равон кунед. доставщик шумо да доставка мекуна. ира бинен фасониша ҳамаи амино 600 сомаш будан.